салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. Виктор Осимхон аллакай дар мамлакати Туркия атрофи худ ҳангомаҳо месозад. Бозингаре ки ҳамин тобистон ба сафи дастаи Галатасараи чемпионати Туркия гузариш кард, 2 рӯз пеш бо яке аз журналистони расонаҳои хабарии ин мамлакат задухурд анҷом дод. Ин дар ҳоле сар зад ки ба иттилои васоити ахбори омма журналисти мазкур Осимхонро дар ҳоле аз маркази дилхушӣ берун баромаданаш бо тавассути дастгоҳи наварбардорӣ мавриди сабт қарор додааст. Ин амали журналист ба футболбози мазкур писанд наёмад ва дастгоҳи наварбардории журналистро гирифту сӯи дигар партофт. ҳамчунин рӯзноманигори мазкур иддао кардааст ки Осимхон ба сари ӯ мушт бардоштааст. кор ҳамин хел шудааст ки Виктор баъдан ҳатто бо журналист савдо намудааст ки ман ба ту пул медиҳам, ту ин наворро кур кун. ҳоло навори мазкур дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва расонаҳои хабарӣ паҳн гардидааст, аммо интизор меравад ки Осимхонро барои ин амал ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ даъват намоянд. хулас, бозингаре ки дар 14 бозӣ 11 гол задааст, албатта ки бо сари баланд дар кӯчаҳои шаҳр мегардад. агар 20 гол мезад ба фикрам бо автомат мегашт. барои маблағ кор кардан аз пешгӯии футбол метавонед телеграм-канали дар комментария закрепид кардаи маро як хабар гиред. онҷо силка гузоштаем ва вақте даромадед бо промокоди 1x Фирдавс регистратсия намоед. дар ин ҳол шумо имкони 8000 сомонӣ ба даст оварданро пайдо месозед. Манчестер Юнайтед яке аз дастаҳои ба ҳисоб мерафтааст ки маблағи аз ҳад зиёд дар равзанаи гузаришҳо харҷ намудааст. зимни таҳқиқоти пойгоҳи хабарии The Athletic, дастаи Манчестер Юнайтед дар 10 соли охир маблағи 1.3 миллиард фунт стерлинг барои хариди футболбозон хароҷот намудааст. хароҷоту харидорӣ дар осмони ҳафтуму натиҷаи бозӣ дар зери замин. эҳтимол маблағи аз ҳама зиёд дар замони сармураббигии Эрик Тен Ҳаг ба миён омада буд ки чанде аз бозингарони қиматбаҳоро ба даста ҷалб намудааст. масалан, Антони бо нархи 100 миллион евро ба ин даста омада буд, вале ба ҳадди 5000 сомонӣ ҳам бозӣ накард. дар ин баробар тими мазкур аз ҳисоби трансферҳои аллакай анҷомдода маблағи 319 миллион евро қарздор аст. пойгоҳи мазкур зимни таҳқиқот муайян сохтааст ки дастаи мазкур бо истифодаи як роҳи дигар имкони то 300 миллион евро қарз гирифтан дар дилхоҳ вақтро дорад ки метавонад дар равзанаи гузаришҳо истифода барад. аз ин рӯ аморим эҳтимол меравад барои нав кардани ҳайати даста аз ин роҳ истифода барад. роҳбарияти бошгоҳ бо ҳайати мураббиён ва коршиносони дигари даста ба хулосае омаданд ки аз баҳри ҳайати феълии тим гузар кунанд ва як дастаи дигар созанд. бовар кунед, агар ҳамин аморим сармураббии даста бошад, тамоми бозингарони Реалу Барселонаро биёранд, аз Ипсвич Таун шикаст мехӯрад. шуморо намедонам, дилам барои Пеп Гвардиола месӯзад. Гвардиоларо ҳозирҳо мебинӣ мегӯӣ аз ягон кас ё қарздор аст ё хонада нони хӯрдан надорад. дар бозии муқобили ПСЖ шогирдони ӯ шикаст хӯрданд ва вазъияташон дар ҷадвали умумии марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо хеле бад аст. агар як бозии дигар шикаст хӯранд, эҳтимол меравад шонси ба плей-офф роҳ ёфтанро аз даст медиҳанд. инро худи Гвардиола гуфтааст. ӯ дар нишасти матбуотии баъди бозӣ гуфтааст ки дар бозӣ миёни мо ПСЖ дастаи беҳтарин зафар ёфт. мо дар бозии оянда муқобили Брюге охирон шонсро дорем. агар мо ғалаба накунем, ин маънои онро дорад ки мо воқеан арзанда нестем. ҳамин хел ҳақиқат бошад чикор кунем, гуфтааст Пеп Гвардиола дар нишасти матбуотӣ. ҳоло Сити дар Премер-лигаи Англия дар мавқеи 5 ва дар Лигаи Чемпионҳо дар ҷои 25 аст. дар он ҷое ки дастаҳои Болония, Штурм, Спарта Прага, ФК Масчоҳ, Бовасурхон ҳамино ҷойгиранд. Реал Мадрид дар садри радабандии бошгоҳҳое ки аз ҳама даромади баланд доранд ҷой гирифт. бошгоҳи мазкур аввалин клуби футболи ҷаҳонӣ гардид ки даромади солонааш бо шарофати фоидаи ба дастомада дар мавсими 2023-24 ба 1 миллиард евро расид. гаштед шумо ҷанг шуда. тавре ки ширкати Делойте дар таҳқиқоти футбол Мани Лиг 2025 хабар медиҳад, Реал Мадрид бо даромади 1.5 миллиард евро дар мавсими 2023-24 дар радабандии бошгоҳҳое ки даромади бештар доранд, мисли соли гузашта ҷои аввалро гирифт. Реал Мадрид даромад аз фурӯши чиптаҳоро 103% зиёд карда, онро ба 248 миллион евро расонид ки ин аз ҳисоби таҷдиди майдони Сантьяго Бернабеу имконпазир гардид. бошгоҳ ҳамчунин
ҳамчунин 316 миллион евро аз ҳуқуқи пахши бозиҳо ва 482 миллион евро аз созишномаҳои сарпарастӣ ба даст овард. дар мавсими гузашта Реал Мадрид бо 831 миллион евро садри рейтингро ишғол карда буд. даромади ин даста дар ин мавсим 26% афзуда аз 1 миллиард евро гузашт. дар ҷои дуввум клуби англисии Манчестер Сити бо 838 миллион евро ва дар ҷои сеюм Пари Сен-Жермени Фаронса бо 806 миллион евро қарор доранд. аммо Реал ширро бо шакар воқеан омезиш медиҳад. ҳам аз миллиард боло даромад дорад, ҳам соҳиби ҷому ҷоизаҳо мешавад, аммо дар Барселона бой медиҳад. вақте барои дастаи Реал Мадрид як зарраҳак шонс мондааст, аз он ҳатман истифода мебарад. дастаи шоҳона дар ҷадвали умумии Лигаи Чемпионҳо пеш аз бозӣ бо Залцбург вазъияташ хело бад буд. барои берун шудан аз минтақаи афтидан ҳамагӣ ним қадами дигар монда буд. аммо дастаи шоҳона дар чунин ҳолатҳо мисле ки қувваи алоҳида мегирад. бозингарони Залцбург дигар қасам хӯрданд ки бо Реал бозӣ намекунанд. Родриго, Мбаппе ва Винисиус ҷамъу ҷамъ 5 гол заданд ки дигар даму нафаси мухлисони Залцбург дар минбари майдон баста шуд. бо ин дастаи шоҳона акнун ба мавқеи 16-уми ҷадвали умумии Лигаи Чемпионҳо баромад ва ҳоло шонси ба ҳаштгонаи аввал ворид шуданро низ дорад. ҳарчанд умед кам аст, чун ин аз натиҷаи дастаҳои дар боло буда вобастагӣ дорад, аммо муҳимтар аз ҳама дар Лигаи Чемпионҳо боқӣ мемонанд. дар ин баробар Винисиус Ҷуниор голи садуми худро бо пираҳани дастаи шоҳона истиқбол гирифт ки бразилӣ барои расидан ба чунин нишондод 291 маротиба бо ҳайати Реал ба майдон баромадааст. ӯ баъдан бо услуби Криштиану Роналду ба истилоҳ юбилеи голҳои худро истиқбол гирифт. Криштиану Роналдуи хурдӣ, писари ҳамлагари тими миллии Португалия ва дастаи Ал-Наср Криштиану Роналду муаллифи пентатрик шуд. мо аз ин номи маъруф ба солҳои наздик халос намешавем. боз як Криштиану Роналдуи дигар ба қуллаи баланди футболи калон ҳаракат мекунад. 23 январ дар доираи бозиҳои чемпионати Арабистони Саудӣ миёни наврастони то 15 сола дастаи Ал-Наср бо тими Ал-Иттиҳоди шаҳри Ҷидда бозӣ кард. вохӯрии дастаҳо бо ҳисоби 5-4 ба фоидаи дастаи Ал-Наср анҷом ёфт. ҳама голҳоро Криштиану Ҷуниори 14 сола марбути номи хеш кард. Ҷуниор голҳоро дар дақиқаҳои 7, 28, 43, 58 ва 67 ба самар расонид. ёдовар мешавем ки Криштиану Роналду аз моҳи январи соли 2023 дар тими Ал-Наср бозӣ мекунад. мегӯянд услуби бозикунии ин наврас айнан ба падараш монанд аст ва ҳатто коршиносон ҳам ҳад заданд ки дар симои ӯ як новбиғаи дигари футболро дар оянда дидан мумкин аст. шояд орзуи легендаи футбол ки мехост бо писараш дар майдони футбол бозӣ кунад наздик ба фарорасӣ аст. имсол 15 сола соли дигар мебинем ки бо ягон дастаи топи Аврупо рафт. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.